Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имои экранамдаро викунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор дӯстони азиз чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Хоб дута Daewoo Nexi қабул кардем, ки бо нархҳои бениҳоят арзон аст. Дӯстони азиз ҳастай VAZ 21014 ҳастай VAZ 2106 Opel Astra дар кузови хчб бо нархи арзон, Toyota Camry 10 ҳастай бо нархи арзон, Mercedes Sechka простои ва объёми бо нархи арзон, Opel Astra F дар кузови хчб сайстарини зур бо нархи арзон. Дӯстони азиз ҳастай Lada Priora дар кузови караван шай бо нархи арзон ва ҳастай Toyota Crown ҳастай дӯстони азиз ва Mercedes мақсад ки дигар намуд S-класс ҳастай, яъне барои хеле шаҳр арӯз бурдан солои навш ва маркҳои аз территорияи Россия, аз территорияи Тоҷикистон бо дигар маркҳам ҳастай, ки нархҳои арзон кардем мо қабул кардем ва пешкашто мекунем. Ва курси имрӯза бошад 110 сомону 50 дирам. Калтар бо курс формада 110 сомону 50 дирам. мо бошад навори имрӯза расар мегирд то охираш тамошо кунем. Марҳамат, рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Crown ҳастай баъдрон, ки Toyota Crown ҳамин ном дошта. Toyota Crown соли бори 2010 сол ҳастай, ки баъдрон гибридай мошин полни фулай ҳамаи намуд комплектасияра дӯстона дорад. соли мошин 2010 сол ҳастай, гибридай дӯстона мотори 3.5 коробка автоматай. ҳолат ки мошин баъдрон беҳтарин мошин якдастай. Кожни салон, кондитсионер дӯстона азиз 4 давоч дорад, ки дароч худаш мекаша маҳкам мегирад. 4 давоч дӯстона азиз. хоб мақсад ки 9-10 литр мегирад дар 100 км расход дорад. хоб монитор дӯстони азиз, кондитсионер, баллон, пачка ҳамаш қоидавӣ. нархи мошина дӯстона 135 та меган, бо мегад муомила мекунем, ёки ба ягон Opel Zafira боша болои сумки алиш мекунам. мошин ҳамаи наворотора дӯстона азиз дорад. мошин беҳтарин аст. 2010 сол гибрид 3.5 автомат мошин дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Султон Нобуда. хоб якумаш рақамҳои дастии мегафон ахираш 22, дуюмаш рақамҳои T-Cell ахираш 95, инаш дар WhatsApp дорад. оиди ҳамин мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ, марҳамат шумо занг занед, ба шумо арзон карда ва ҳамаша фаҳмода метавонед. алиш ба Зафира сумаки 135 муомила дорад. марҳамат занг занед. ва агар шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯш дорен хоҳанд, ки реклама мондан, марҳамат дар рақамҳои болобуда 20 та рӯи кунем, реклама мекунем. лайк казед навор то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деви мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай баъдрон, ки Mercedes S-класс ҳастай, ки соли бори 2008 сол аст. сидушфуреш бензинай, мотораш 55 литр, коробкаш автоматай. ҳолати мошин баъдрон беҳтаринай. мошин 3-4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз 4 та баллон мегар нав, кондитсионер, мошин полни фулай. мошин дӯстон хачдесин ҳамаи намуд наворотро дорад. ин мошинаи S-класс хай ҳамаи намуд комплектация мешавад. кадоме ки медонад мошин хайна беҳтарин ҳолат дай. нархи мошина мега 155 та мегем, бо арзон мегад мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳама ҷош мега навай кондитсионер, люк, пуг, кожни салон ҳама ҷош кор мекунад. 155 та боз муомила савдо дорад. якумаш рақамҳои мақсад мегафон ахираш 1474 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 5141, инаш дар WhatsApp дорад. дӯстони азиз мотор 55 бензини хоҳед 2008 сол. марҳамат дар шаҳри Душанбе 155 та бо муомила дорад. якаш рақамҳои мегафон, якаш рақамҳои Россия WhatsApp дорад. метавонед ки занг занед маълумота гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз Lada Priora ҳастай, ки дар кузови караваншай светои серебристияи срочнай. Lada Priora соли бори 2009 сол, сидушфуреш газ бензин, гази Евро 4 ҳам дорад. мотори 26 литр, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча дӯстони азиз соли 2009 сола, газ бензин. хоб ҳолаташ нақс. 8 дӯстона тақрибан 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. пробегаш мегад вообще камай 34000 мегад гаштагастай. бензин, газ, 4 та баллон нав, аккумулятор нав. дӯстона мошинам хеле састани. нархи мошина мега 35 та мегем, бо арзон мегад мешавад. дӯстони азиз ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. 35 та муомила савдо дар назди мақсад ки капоти мошинай. якумаш рақамҳои T-Cell ахираш 26 дӯстони азиз кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 83, инашам кор мекунад. инаш дар WhatsApp дорам. Lada Priora бара дар кузови караван. марҳамат шахсоне ки мехарен занг занед маълумота гирем. ва одамое ки мошин харен дар ҳамин мақсад ки дар комментар нависед ки чӣ марка мошин ба шумо лозим, мо пешкашто мекунем.
ва одамое ки мисол мошинфурӯше хоҳем ки реклама кардан марҳамат дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад, рӯи кунед реклама мекунем. дӯстон азиз, хоҳиш мекунем ки лайка занед ва навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи хечибек соли барои 1997 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензине. мотор 1.8 қабрғай мега дӯстон азиз соҳибшон коробкаш механика ҳолати мошин бадарон беҳтарин ай. размер дискош дӯстон азиз 15 ҳастае, 4 та балон мега 9 ҳастае, задни камера, монитор, самбуфер, электропакет дӯстон азиз. мошинча махсусан ҳамаш сода мега соҳибуш бу ҳамаш дуруни салонш мега хеле светилник ба тоска меку ҳамаш мега хеле светилник задага барои соитан буд ки хеле обшин стилни фасон кардага молодёжни. нархи мошина мега 42000 мегем бо арзон мегад мекине ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод ва варианти алиши ба ягон Opel Astra J Caravan кати мешавад мега тоқа Opel Astra J Caravan сумаки 42000 боз муомила дорад. хай мошина май намуд комфорта доштае. хоб ин дӯстон азиз рақамошон аст, рақамои Россия промои кор мекард, дар рақамошон 18 WhatsApp дорон 42000 бо агар сумаки боша арзон мешавад. марҳамат шахсоне ки мехарен ё ки ба Astra J алиш мегиред занг занед маълумотои пурра ва аниша аз рақамошон гиред. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class дӯстон азиз сечкаи простои соли барои 1996 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензине, мотор 1.8 литре, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини соз дӯстон азиз. нархи мошина мега 35 та мега соҳибшон мошина хадай бо муомила дорад. хай сайсени зур несе миёна мешавад. нархи мошин 35 та мошин дар сайти Душанбе рақамош аст мегафон. шахсоне ки мехаред марҳамат занг занед. ҳамин қабл маълумот дӯстон аз ногуфта намона бозам мегӯям кадомитон ки дар ҳамин навори мо наёфтед мошини маъқулӣ дар комментария мо нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозим аст мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. агар шумо мошинфурӯш бошед дар WhatsApp рӯй кунед мо реклама мекунем. дӯстон азиз лайка фаромӯш накунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон Daewoo Nexia ҳастае ки светои серебристи соли барои 1995 сӯзишфурӯш газ бензин, мотор 1.6 литре, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстон азиз хай дар навод дидем чӣ хел сайсияния. нархи мошин 10000 сомон аст, қарор дорад дар шаҳри Бухтар. ин рақамош аст мегафон. шахсоне ки мехарин ягон маълумоти иловагӣ хоҳед нагар фақат тоқа суми холия 10000 дар шаҳри Бухтар рақамош аст мегафон. марҳамат метавонед занг занед. хай камтар мошинча бо кор дорад. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон Toyota Camry 2 ҳастае ки соли барои 2007 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензине, мотораш 2.5 коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега тоза мега ягон камбудӣ надорад. 4 дискакои фасон свети серебристи хай дига комфортҳои лозимӣ. нархи мошина мега 75 та мегем бо арзон мегад мешавад. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дӯстон азиз хай ки бо нашод моторша чӣ хеле коробкаш чӣ хеле метавонед ки бо занг захдон пурсед. ин рақамошон аст, рақамои мегафон ай. нархи мошин 75 та марҳамат шахсоне ки мехаред маълумоти пурраша бо занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel Astra J дар кузифи хечбек соли барои 1998 сӯзишфурӯш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика дӯстон мошин ба хай кор дорад. танашта мисоло ки камтари надидистен чӣ хеле мақсад харочдагӣ хеле сарапина беҳад бисёр дорад. обшин мошин як краска мега хадавош мега 60% бо обшин салонжа мехеле паталокоша дизайн чӣ хеле латош кашош шудагай. лекин нархи мошин 35000 сомон аст. бо хай қатиқчон гап мезанем. мошина хай расход мекунем, меҳнат мекунем. мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе. хоб хай мо тез маълумот гуфтем рақамош аст мегафон. марҳамат дига маълумоти пурраша худтон занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ВАЗ 2106 мошини савлес ки нархи арзон срочна. соли барои 2000 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш мегӯяд газ бензине, газ бензинаш бензинаш кор мекунад намедонам бо хай мепурсен. хоб объем моторша 1.5 навистиан соҳибшон коробкаш механикаи мошин мега нахадо мегад мерава мебиёд. мошин мега созад. дӯстон азиз мотор коробкаш мегад задни мост ҳамаш 100% мошин мегад нахадо мегада хайне ки нархш арзоне камтар бо хеле кор дорад. ин аки мошинои солҳои кӯна хай дар комментария хоҳишед мо баъриш мондем. нархи мошин дӯстон азиз ҳамагӣ 6000 сомон аст. бо ягон сомонша мегад мегзарем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки Калхозбод Чапаев дида мешавад. ҳамҷода қарор дорад. тоқа суми холия ин рақамошон аст мақсад TCL ахираш 00. хоб рақамошон марҳамат занг занед маълумот шавед. тоқа суми холия беҳуда мегад норад накунед. мошинча мега нахадо хай кор дорад занг занед.
мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ВАЗ 21014 мошинои сарвис ки чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш кардем. Соли бори 2008 сол аст ки сӯзишвориша бензини холӣ нависагаи соҳибшон объём мотораш 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Документҳои мошин дӯстон азиз буд шудага аст. хоб багажша мега регулировка мекунӣ қатъи дӯстон азиз мақсад ки диада ҷош хеле камтар регулировка кардан дар кора қатъи капотош ва хадавой мега 100%, балон мега 70%, мошина хай муҳока накарда сурат гирифтиян. Инам хел састияни. Нархи мошина мега 16500 мегем, бо арзон мега мекунем. Ай пеши мошин ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. дӯстон азиз мақсад ки алиша нагуфтиям, фақат ки суми холия. Ина рақамҳои соҳибшон аст TCL 6861. занг занед маълумотша гиред. хоҳиш лайк казед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон азиз ҳаста бояд тайга Daiwo Nexi аст ки чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш дид ки Daiwo Nexi бисёр монем ва нархҳои арзон, яъне ки Daiwo Nexi мошини буҷетни мошини арзон. соли бори 2006 бошад 1996 сол аст. сӯзишвориш ҳам газ ҳам бензин. мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Инам хеле светои сафед, хай сураташ дар рӯза ташкил дар шаба дӯстон азиз, инам хеле мошин хай соза мега бо расходча хитон пурсида гирем. хоб нархи мошина ҳамагӣ 10000 сомон гуфтааст аз соҳибшон, бо хай қатъи хичон гав мезанед чанд сом арзон мекунанд ва мошини ҳозираи мо қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 10000 сомон аст. рақамошон аст мегафон. марама занг занед маълумотҳои пурра ва аниқша ай соҳибшон занг зада пурсед. дӯстони азиз, шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошед, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон чизи дига барои реклама кардан, марама дар рақамҳои болобуда 20 тариф мо реклама мекунем. агар шумо мошини мақсад дар ҳамин навор мошини махқулӣ наёфтед, дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайк кадоме ки зад ҳазор раҳмати калон, кадоме ки пакизад раҳмати калон дӯстон азиз, имрӯз наворем мо то видеои оянда.